Майда майда, ҳа? Ту ҳам бало шудӣ. Ту ҳам забон бировардӣ, ҳа? Дига пичи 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 чизе ки ҳаст заказ кардан мегирӣ. Ай дасти ана шумо бори занакҳои бефаросат, ҳа? Ҳамони мардакҳои бечора соҳиби як чӣ намешаванд. Фаҳмидӣ? Вале бо чӣ заказ кардӣ? Вале ба албатта Раҷабалӣ Ибронӣ. Ами пишак ранг майда кӯйтар. Фақат хом мерафтем, мехӯрдиву хом, мехӯрдиву хом. И ҳами кӯдакҳо безор кардане. Ҳар рӯз мерам ҳами ҳоле. Сангора гирифтам бо партофтиям. Зани куҷода? Хайма? Нозанин? Нозанин! Лабай, лабай! Куҷа биё? Лабай, хола. Ай болоши. Меган хола дорӣ, гули лола дорӣ. Гир, и варенья аз гирам қабамаза ба худо ки. Холаҷоне, раҳмат. Хола рӯи караги буд, хола дигаре гир. Безани ҷонат медамам. Хуб кардам, ами ҷияни худма келин кардам ба худо. Ай бегуна дар худи худ не? Раҳмат холаҷон, ба маза буда. Саб сафедака пахта бори кайби. Ҷияни худма дар худ монандави. Ранги ёшӯи худма ба худо. Ака дар хотир ту нест набди намедонӣ, не ранги ёшӯи худма. Худам хеле хушрӯ бум, саб сафед бум, барф борика будам. Ба худо? А та мегуфт не ки? Вақт талабагӣ медавиям, қаддивижаниш мекард наши. Сухта сухта қафом гаштагинам, қагиргиди мактаб медавид, болои мактаб медавид, поёни мактаб медавид, амқа медавид. Хайр тақдир насибда бо гирифтем, ша хайр кардем. Агар намефурдид? Э, қанзан, қанзан, монда набошӣ, Раҷабалӣ бой, монда набошӣ. Саломат бошӣ, ака. Зинда бошӣ. Э, гӯш кун. Хибра Раҷабалӣ ай сари дар дуруни агарота занаш ай бомдоди хисагишон берун да кор кардистан. Фарёд ки биянҷа одам вори дастархон дозен чой бихӯрем. Будам. Э, монша, шин, шин, шин. Шин. Ами Раҷабалӣ қатъи ами зани гирифтагиш тамоман маъқул нестаем. Ами ситораи хунуки зани ами тамоман маъқул нестаем. Агар гапи мана гӯш мекард, ами духтари хонаи дигари та мегирифт, ин ами хинаш. Э, мо ҷунбидан гир, ами ситораи ами зани ами тамоман манда маъқул нестаем. Мо ҷунбидан гира. Шинда ҷо. Ки бачам? Удо. Варенье ба маза намезанӣ, на оча? О, холат оварда. Изала, а? Беҳа. Бачам айдуна худ. Фурдум. Э, ҳафта ҳабда шид. Ҳаву ҷумерай? Ова, камтар кор дорем. Ай кор бошем ки фоида дорад. Занак? О, занак! Чудо фушед? Ой, зани кари ту дар ҷой ё хова ё дар ҷой гӯшош вазмина намефаҳмам. Ҳаминҷо даёчага кору хона кистам. Дангар! Дангар! О, занак! Лабай! Ам соати мана биёр. Хоб шудааст. Зинда бошӣ, занак. Биши як пиёла чой бихӯр. Чой чӣ мехӯра? Ай сара чой хӯрда гашта. Ай чой нонхӯрӣ намиқад шуда охир. Чой бисёрам боз зарар дора охе. Яка диета нақча хароб кина охе зарар дора бачам. Одам бояд кам чой нон хӯра. Инда як рӯз як бор ду бор хӯра бас охе. Очаҷони ман, шумо ба ҳазур бишинед, чой талаб кардан мегирем, чой хӯрдан мегирем. Ман худо хоҳад дар пай кором шавам. Баъд бега чӣ тон биёрам, чӣ намераса, ягон чи агар дилтон бихоҳад гап занем, очаҷон харид мекунам, мегирам меём. Ма намедонам бача, ман заказ кунак ҳамо зан тайёли. Кассирид ҳамо зан тай, ҳамо чизе ҳаст, ҳамо зане ки медонам, ҳамо зан та пурс. Хайр ки ягон чи ки биёр, гуфт биёр шак. Мо надонем, ака дига мо аз дасти панҷа кор биромадагием бача. Заказ кунак мо рафт, морд рафт, тай хоки хунука гирифт. Хоб оча, худованд нигаҳбон, мо пай кор шавем. Хоб. Барои кор. Хоб ака Раҳмон. Тез биё баъд хона. Занак? Ака ман майда майда пай кору мешавам. Бега омадан да чӣ биёрам, чӣ намераса хонада, чӣ кам буди ай? Ҳамун холам сока дӯст медоранд, ҳамун соки дӯст дошташона биёрем. Бегуфтани там барои модар мевагирам меёрам, сокам меёрам. На. Меги ки ганда накун, келини хела, келин намебинем. И заказ киши лав даҳанша буч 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 лаву даҳанаш меҷӯша, буч буч мекуна. Фаҳмиди? Як кас надорам ки пули оташай. Ахони оташ линча кара оварда. Эй, чанд вақт шахтамам тарби давлата. Хай ҳамун ҷавонам, он биёрам бихӯрам. Даруни чишмои ҳамин духта мара нахӯри. Дил ма гирифта ядуни. Дили худа чӣ мехоҳад? Мақсад саҳар бега омадан да чӣ биёрам барои ту? Ма да ягон чи лозим нест, ҳам холам да биёрен. Соқ салома хона ба баргардем, ман ба бас. Яъне ки худа дили ягон чӣ намехоҳад? Не. Хел боша майл. Хоб. Эй, эй. О, маҳкам, о, маҳкам, о, маҳкам, паҳлавони сари дек. Майда, майда, ҳа? Ту ҳам бало шудӣ. Ту ҳам забон бировардӣ, ҳа? Дига пичи, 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 чизе ки ҳаст заказ кардан мегирӣ. Ай дасти ана шумо гори занакҳои бефаросат, ҳамони мардакҳои бечора соҳиби як чи намешаванд. Фаҳмидӣ? Вале бо чӣ заказ кардӣ? Вале ба алба шоколатаку, макалотаку, кимчи кимчио ба мебиёрӣ, ба ҷои як мехӯрӣ, ба пушти тиреза коғазоша мепартоӣ. Бачаи мо калон кунему, роҳатша шумо бинед, шоколатака шумо хӯред, мороженикака шумо хӯред, ҳама чизи бамаза шумо хӯред. Мо ҳақ надорем барои хӯрдан. Хап карагӣ месине ки дили ҷигари мара барми хап карагӣ хӯрдагӣ. Эм қакен бача те интихоб кард, ба ман буд ку, ма почама даҳан дарям хониотитона мемондам. Наби, биё қабила кам. Хоҳар созум, худо ба шукр. Духтарат созад. Э, дар ҳами хонаи ма чӣ корай хоҳар? Ҳами зеби ҳавлӣ ма инами духтар дохи барф бори сафед нест, ҳами ҷилвакара ис мера, ҷилвакара ис мера. Охай бедарак намегӯянд ки хола омад, гили лола омад, ама омад, барфу тарма омад. Э, ҳамо ниҳола нашкани хушрӯ, э, ҳамо охе решаша задӣ. Э, не духтарта намегум хоҳар, нами зани Раҷабалия мегум, охе ҳамат ниҳол пиҳолаш кард, э хок кора дасташ намебиёд, чӣ хеле ҷанг кардам, вали ҷанги чияи? Э ҳол баха занг мезанам хоҳар, майла. Охе, э, э, охе, ҳамо қасдиёи чандинсолата ҳам ниҳоли бечора наги, охе. Э, бача мегӯй дар ҳамин хонаи ман кӯх калам мекарда бошӣ, рӯзи дароз хоби, э. Ассалому алайкум, очаҷони ман. Э, ассалому алайкум. Ку биё, биё. Биё бача. Чӣ ҳол дорӣ, оча? Созм, худо ба шукр. Сози нағз омадӣ? Шукр, шукр, худоро шукр. Секакур пур омадӣ мегӯм. Ака очам ҳами саҳар рафтан да гуфтам очаҷон, чӣ тун биёрам? Ягон чӣ лозим нест мегӯем. Медонам ки сока нағз мебинем. Чанд намуди сок барои шумо овардам. Занакҷони ман, Шоколадтон овардагим. Медонам ки ширинира сахт дӯст медорем. Барои ҳамин ош шавад, насиб кунад. Раҳмат. Дар 2 моҳ паси буққора фурӯхтан дар кӯча. Буққорам размери зани ту шуда. Охи ами сокак биёрияву шоколад биёриякаву қанду канфалот биёрака бас намекунӣ ту дигар. Дигар намедонӣ ами пулта дар куҷо расход кунӣ. Чизе ки ай даҳана ки ами занат биромад расход мекунӣ дигар. Та фикр намекунӣ ки оли зиндагӣ дар пешай, оли зиндагӣ бо давом дора. Ами ёфтагита фақат дига сару пӯшокш мекунӣ, қанду қанфалотш мехарӣ, чизе ки гуфт ки мебиёрӣ ҳами қабониш кардистӣ. Охай муқлакта ҷамъ куниву як хонаҳои қаср созиву як ду хона хариву инами хоната ранги қаср кунӣ чӣ кор мекуната? Инами хонаи қаср кунӣ ки боша ба одама зарар мебиёра то и қаразход карданта. Ой ҳамсояя бин, хонаҳошо ранги қасрае. Дар қаср мешинанд, дар қаср. Отиам я нигоҳ ка ҳамсояя ибрат гир, хоната ранги қаср ку, хонаҳои қаср соз, то и қаразход карданта. Очаҷони ман, ман хушбахтии оилара, сарбаландии оилара, ҳамдигарфаҳмии оилара ай ҳазорон қаср боло меҳисобам. Модари азиз, ман чӣ кунам ӯ қасрера ки дар ӯ хушбахтӣ набошад, дар ӯ ҳамдигарфаҳмӣ набошад, дар ӯ ҳурмати иззати якдигар набошад, очаҷон, дар ӯ хандаи тифл набошад, очаҷон, дар ӯ ҳурмати иззати келин нисбат ба хушдоман набошад, оча. Чӣ кор кунам хеле қасра? Куҷоида ки хушбахтиай, куҷоида ки ҳамдигарфаҳмиай, куҷоида ки зиндагии ободу осудаай, оча, кулбаи вайрона ҳам боша, анаму қасрай, оча. Кулбаи вайрона ҳам боша, анаму қасрай, оча. Раҷабалӣ Ибронӣ.